Истиқлолият неъмати бебаҳо, мояи ифтихор, манбаи худшиносӣ, сарчашмаи нерӯбахш ва омили бунёди таҳкиму тақвияти пояҳои давлатдории миллии мо мебошад. Эмомалӣ Раҳмон. Самараи истиқлолият ва таваҷҷӯҳи ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба хусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки варзишгарони тоҷик дар сатҳи байналмилалӣ шарафи Тоҷикистонро ҳимоя менамоянд ва ба ифтихори ғолибияти онҳо парчами кишвари азизамон парафшон мегардад. Маҳз бо шарофати даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистони азиз мо дар ин давра соҳиби 4 нишондоди бозиҳои олимпӣ гардидем ва хушбахтона мо медали тиллои бозиҳои олимпӣ дорем. Истиқлолият барои варзишгарони тоҷик яъне ки як дари кушода кард барои иштирок кардан дар чемпионатҳои ҷаҳон, дар бозиҳои осиёӣ, бозиҳои олимпӣ. Истиқлолият мо озодем, ки чӣ коре ки кунад, озод рафта ба кораш ё ки ба машқаш, дар тамоми ҷо ихтиёри вай аст, ки фақат машқ кунад. Хуш бар ҳоли халқи тоҷик ва мардуми ҷавонои мо, ки ҳамин чизро дорад, ки шаванд хезад, агар шароит аст, аз хона мефорад, дар поён дар ҳамон майдончаи варзиш, аз хона поён мефорад, дар зери таҳхона ки ним таҳхона толори варзишӣ гузоштааст. Бовар кунед, агар инсон ба ҳамун маҷмаъ ворид шавад, худро дар дигар ҷо тасаввур мекунад, лекин ва хушбахтона ин орзуи мо маҳз бо шарофати истиқлолият ва Пешвои муаззами миллат ҷомаи амал пӯшид. Истиқлолият барои мо варзишгарон имконият дод, ки мо дар чӣ мусобиқаҳои ҷаҳонӣ бошад, чӣ мусобиқаҳои осиёгию байналмилалӣ бошад, иштирок намуда парчами азизамонро баланд бардорем. Дастовари бузурги истиқлолият аст, ки ҳар як варзишгар имконият дорад, ки дар бозиҳои осиёӣ, чемпионати Осиё, чемпионати ҷаҳон ва ё дар бозиҳои олимпӣ ширкат кунанд. Истиқлолият ба мо як шароите муҳайё мекунад, ки мо озодона метавонем дар қатори тамоми давлатҳои ҷаҳон дар мусобиқаҳо озодона иштирок кунем. Айни замон дар 29 соли соҳибистиқлолии Тоҷикистони азиз дастоварди варзишгарони мо зиёда аз 5000 медалро ташкил медиҳад. Ин писарбачаоне, ки ба чемпионати ҷаҳон рухат гирифтанд, тарбиятгирандагони насли соҳибистиқлолияти Тоҷикистон мебошанд. Маҳз ҳамин бо дастгириҳои Пешвои миллат мебошад, ки ине ки тамоми сохторҳои ҳукуматӣ, ки ҷавобгар ҳастанд барои варзишгарон, ҳаматарафа дастгирӣ менамоянд. Дар давраи истиқлолият хел ин ки монеаҳое ки буд, ин чизҳо аз байн рафтанд. Албатта, мо озодона метавонем, ки давлати худмон ва миллати худмон дар тамоми дунё муаррифӣ кунем. Мардуми шарифи Тоҷикистон баъди нахустин давлати тоҷикон, Сомониён, ки давлатҳои дигари дунё аз худи девони вазирон, аз тартиби таъсиси вазоратҳо ва умуман давлатдории мардуми тоҷик, фарҳанг, тамаддун, мутафаккирони бузурги миллати тоҷик, ки имрӯз на фақат барои миллати тоҷик, балки барои башарият хизмат карданд, дар таърихи дунё бисёр бо як хатои зарин сабт шудааст. Ва мутаассифона баъд аз тохтутозҳои дуру дароз миллати тоҷик 1000 сол бедавлати мустақили худаш буд, лекин новобаста аз оне ки давлатдориро аз даст дод, хушбахтона шоирону мутафиккирони бузург тавонистанд забони давлатӣ, умуман забони тоҷикро аз байн набурданд ва хушбахтона дар ҷараёни 1000 соли бедавлатӣ мардуми шарифи Тоҷикистон тавонист боз бо хиради азалии худ ва ҷавонмардии Пешвои муаззами миллат, ки тамоми ҳастии худро барои ҳастии ин миллат бахшид ва тавонист миллати тоҷикро ба як соҳили муроду мақсуд расонад. Хушбахтона Пешвои муаззами миллат Ки дар асл назаркардаи Худо ҳаст. Баъди 1000 соли бедавлатӣ раҳми Худо ба ин миллат ва барои наҷоти ин миллат Пешвои муаззами миллатро фиристод, ки фазилати худашро дошт. Ва бинед, ки чӣ қадар солҳо гузашт, лекин хушбахтона мо ба ин чиз ноил шудем ва ба чашми худамон дидем, ки маҳз якдилии миллати тоҷик зери роҳнамои Пешвои муаззами миллат моро ба 29 соли иқболи миллати тоҷик оварда расонд. Дар солҳои аввали соҳибистиқлолӣ Пешвои муаззами миллат, махсусан Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш диққати бисёр аввалин дараҷа доданд ва тамоми заминаҳои меъёрии ҳуқуқии соҳаро ташаккул доданд, яъне қонунҳо дар ин самт қабул шуданд, барномаҳо, стратегиё ва консепсияҳо қабул шуданд, ки барои рушди ин соҳа такони ҷиддӣ бахшиданд. Нахустин нишонаҳои муаррифии давлат дар расаи байналмилалӣ шурӯъ аз соли 1994 оғоз карда шуд, зеро дар бозиҳои осиёӣ тавонистанд варзишгарони тоҷик, аз ҷумла Хайрулло Назриев, ки соҳиби медали биринҷӣ шуданд ва шарафу номуси варзиши кишварро дар расаи байналмилалӣ муаррифӣ карданд. Баъде ки мо соҳиби истиқлол шудем, дар он вақт Саидмумин Раҳимов сармураббии тими яккачини Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини дзюдо буд ва шодравон Саидмумин Раҳимов гуфт, ки мо бояд ба бозиҳои осиёӣ тайёрӣ бинем. Дар Хиросима, давлати Япония, баргузор мегардад. Дар он ҷо як дастаи пурра иштирок карда, парчами Тоҷикистонро, яъне шарафи Тоҷикистонро муҳофизат намоем, парчама баланд бардорем. Ва хушбахтона ман дар ин мусобиқа дар вазни то 86 килограмм тайёрӣ дидам ва бо паҳлавони ҷопонӣ, собиқ чемпиони ҷаҳон, бо ҳисоби шидо бохтам бозиро ва барои ҷои сеюм бо паҳлавони эронӣ Хусрав Далир мусобиқа карда, ӯро бо ҳисоби як вазари мағлуб карда, сазовори ҷои сеюм шудам. Ман ҳамеша ба нерӯи ҷавонон ва ғуруру матонати варзишгарони тоҷик бовар дорам ва аз ҳар як дастовардашон ифтихор мекунам. Эмомалӣ Раҳмон. Даврони Шӯравӣ барои иштирок кардани варзишгар дар, фарз кардем, дар чемпионати ҷаҳон ё ки бозиҳои олимпӣ якчанд марҳиларо бояд варзишгар мебурид. Фарз кунем, ки чемпионати СССР, чемпионати ҷумҳурӣ, мисоли гап, пешвақт 15 давлате ки дар Иттиҳоди Шӯравӣ буд. Баъд аз он боз буданд ҷамъиятҳои варзишӣ, ҷамъияти Динамо, ҷамъияти Ҳосилот. Ҳамаи ҳамин ҷа ғолиб мебаромадӣ, баъд метавонистӣ иштирок кунӣ дар чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд. Тасаввур кунед, муқоисаи он замон ва муқоисаи асри бисти ин кишвари истиқлоле, ки шукронаи он мекунем, дар ин Тоҷикистон мо зиндагӣ мекунем ва дар давраи ҳозиразамон мо ҳаёт ба сар мебарем ва бо ҷавонон муносибати корӣ ва дар дигар соҳаҳо ва дар варзиш амал мекунем, як навигариҳои тоза ва дар такрор нашаванда аст. Кадом ҳосилқате мо агар ҳайати дастаи яккачини ҷумҳурӣ баромад кунем, дар тамоми мусобиқаҳои байналмилал ҳуқуқи пурраи ширкат карданро дорем. Албатта, имрӯз мо мардуми хушбахттарин ҳастем, ки мо давлати соҳиби истиқлол дорем, истиқлолият дорем ана ва дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карда, сазовори ҷои аввал шуда метавонем, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, дар Ҷоми ҷаҳон, дар чемпионати ҷаҳон, дар бозиҳои осиё, бозиҳои олимпӣ иштирок кунем. Истиқлолият барои мо ҳаминро нишон дод, ки ки ҷое ки бихоҳӣ, ба ҳамон ҷо меравӣ, баромад мекунӣ ва номи миллатро дар чизи байналмилалӣ мерорӣ. Ҳозир аз замин то осмона фарқ дорад. Дар бораи ҳама чизе ки Шароити хуб дорем, чизе ки мехоҳем, бачае ки мисол мегира, ояндааш аст, мураббиён мебинанд, медонанд, ба ҷое бихоҳем равон мекунем, ё ба маблағи варзиш спорт комитет, ё ки спонсорҳои хубам дорем. Ба воситаи инҳо мо ҷое ки бихоҳем равон мекунем. Таҷрибаи коришон, таҷрибаи машқи ҳамаш бисёр нағз аст. Пеш вақтҳо мо чӣ мекардем? Ҳамин як чемпионати ҷамъиятҳои ҳамин Динамо, Ҳосилоту, Ровесник, Спартако, мо ҳамин мусобиқа мерафтем, ягон турнири дигар ба дигар шаҳрҳо мерафтем. Фарқш ҳозир аз замин то осмона. Хориҷӣ ҷое ки хоҳӣ, ба Амрико мехоҳӣ, ба Япония мехоҳӣ, агар ҳамун бача шароити ҳамин чиро дошта бошад, ҳунару масъул шад, дар онҷо бисёр гӯштингирои хуб нишон бидиҳад. Мо ба кадом муроду мақсаде ки бихоҳем, ҳозир дар ин шароит рафта метавонем ва ҷоҳои намоёнро ҳам мегирем. Солҳои охир варзишгарони кишварамон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ пайваста иштирок намуда, нуфузу эътибори сарзамини соҳибистиқлоламонро баланд бардошта, Тоҷикистони озодро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ менамояд. Имрӯз тамоми мардуми кишвар аз пирӯзиву комёбиҳои варзишгарону паҳлавонон дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ, аз ҷумла медали олимпӣ ва дигар мукофоту дастовардҳои назарраси онҳо ифтихор доранд. Албатта, дар баробари дигар соҳаҳо, соҳаи варзиш, ки дар аз самараи ине ки истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва пеш аз ҳама имконият дод, ки варзишгарони тоҷик тавонанд парчами давлати соҳибистиқлоли худашонро дар арсаи байналмилалӣ парафшон кунанд ва ба ифтихорашон суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне Тоҷикистони соҳибистиқлол, садо диҳад, ки ин арзишмандтарин муқаддасот барои ҳар як инсон аст, ҳар як варзишгар аст, ки дар вуҷудаш маҳз ифтихор аз миллат ва муаррифӣ кардани миллат аст. Истиқлолият барои мо варзишгарон имконият дод, ки мо дар дилхоҳ тамрингоҳҳо тамринҳои худро гузаронем ва барои мо варзишгарон имконият дод, ки дар чӣ мусобиқаҳои ҷаҳонӣ бошад, чӣ мусобиқаҳои осиёгию байналмилалӣ бошад, иштирок намуда, парчами азизамонро баланд бардорем. Маҳз бо комёбиҳои оламшумул дар варзиш обрӯю эътибори давлатро баланд бардоштан мумкин аст. Эмомалӣ Раҳмон. Агар дар зарфи 70 соли даврони шӯравӣ варзишгарони мо аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ 133 медал ба даст оварда бошанд, дар даврони соҳибистиқлолии кишвари азизамон ин рақам ба 4759 адад расид. Аз ҷумла медали тиллои Дилшод Назаров дар бозиҳои 31-уми Олимпии Рио де Жанейро дар соли 2016 тӯҳфаи беназир барои миллати шарафманди тоҷик буд. Чун мо дар орзуи нишонаҳои олимпӣ будем, ки мақоме аз ҳама баландтарин дар соҳаи варзиш маҳсуб меёбад, маҳз бо шарофати даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистони азиз мо дар ин давра соҳиби чор нишондоди бозиҳои олимпӣ гардидем ва хушбахтона мо медали тиллои бозиҳои олимпӣ дорем, мо як медали нуқра ва ду медали биринҷӣ дорем, ки ин мақоми баландтарин аст. Миллати тоҷик аз замонҳои пеш то ба имрӯз бо паҳлавонону варзишгарони худ мефахрад, зеро кору пайкор ва қаҳрамониҳои паҳлавонони тоҷик дар ин самт барои насли имрӯз ва оянда намунаи ибрат мебошад. Эмомалӣ Раҳмон. Бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ба варзишгарони мамлакат имконият фароҳам гардид, ки дар баробари мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дар як қатор чорабиниҳои байналмилалӣ, чемпионатҳои ҷаҳон, Осиё, бозиҳои олимпӣ, бозиҳои осиёӣ ва ғайра иштирок ва ба дастовардҳои таърихии даврони истиқлолият ноил шаванд. Туфайли ҳунари волои паҳлавонони номвари тоҷик се медали таърихие дар китоби ифтихороти дастовардҳои замони соҳибистиқлолии мамлакат сабт шуд. Миёни паҳлавонони тоҷик дар вазни ба изофаи 100 килограмм Темур Раҳимов нахустин шуда миёни ҷудоварзони сангинвазни тоҷик аз мусобиқоти фаслҳои ҷудои ҷаҳонӣ аз Марокаш медали биринҷӣ ба даст овард. Ҳамчунин Беҳрӯзи Хоҷазода низ аз ҷоизаҳои бузурги Грандслами Екатеринбург нахустин паҳлавони тоҷике гардид, ки медали биринҷии ин мусобиқаро ба даст овардааст. Дар Грандсламе, ки дар шаҳри Екатеринбург, давлати Федератсияи Русия баргузор шуда буд, ман дар ин мусобиқот бисёр ба як тайёрии хуб ба ин мусобиқот равона гаштем. Дар чандин машқҳои дастаҷамъонаи берун аз кишвар иштирок карда будем ва аввалин нафаре ҳастам, ки дар Грандслам медали биринҷиро ба даст овардам ва дар оянда кӯшиш менамоем, ки дар дигар мусобиқотҳои чӣ Грандслам, чӣ Гран-при ва чӣ мусобиқотҳои ҷаҳонию осиёӣ бошад, боз ҳам талош намоем, боз ҳам машқу тамринҳои худро боз ҳам зиёда гардонем, то дастовардҳои нави варзишро ба даст орем. Дар Грандслами Екатеринбург Хоҷазода Беҳрӯз ин аввалин медали Грандслами Екатеринбург ба Тоҷикистон буд. Як тӯҳфаи беҳтарин буд барои тамоми варзишгарон, ки то имрӯз ягон варзишгари тоҷик ба ин қулла нарасид. Хушбахтона имрӯз ҳама рӯза ҳам дар намуди футбол, ки аз ҷониби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар ин самт, яъне футболи тоҷик боз дар арсаи байналмилалӣ мақому устувори худашро пайдо кард ва имрӯз дастпарварони ин намуди варзиш тавонистанд то ҷоми ҷаҳон рӯхат ёбанд ва миллат ва варзиш, яъне футболи тоҷикро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ муаррифӣ кунанд. Ин дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи кишвар дар чемпионати Осиё, ки 23 сентябр то 7 октябри соли 2018 дар давлати Малайзия доир гардид, сазовори ҷои дуюм гардида медали нуқраи ин чорабинии бонуфузи варзиширо ба даст оварданд, ки ин натиҷаи таърихӣ тӯҳфаи беназире буд дар арафаи ҷашни истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ин писарбачаҳоне, ки ба чемпионати ҷаҳон рӯхат гирифтанд, тарбиятгирандагони насли соҳибистиқлолияти Тоҷикистон мебошанд. Яъне ки онҳо дар ҳамин вақт фазои ороме, ки дар Тоҷикистон аст, дар фазое, ки ҳама намуд шароитҳо барои машқу тармими онҳо муҳайё аст, онҳоро мо тавонистем тайёр кунем ба ин хел мусобиқоти байналмилалӣ ҳамчун чемпионати Осиё, ки дар он ҷо ҷои дуюмро сазовор шудем ва рӯхат гирифтем ба чемпионати ҷаҳон. Инҳо ҳамон дастовардҳои ҳамон меҳнати ҳалоли Федератсияи футболи Тоҷикистон аст ва ҳидоятҳои президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустам Эмомалӣ мебошад, ки ӯ дар вақти баромади худ, дар якум баромади худ гуфта буд, ки зиёдтар ба футболи наврасон ва кӯдакон таваҷҷӯҳ хоҳад кард. Паҳлавони навраси кишвар Ғаниҷон Ғаниев дар чемпионати Осиё оид ба дзюдо миёни наврасон сазовори медали тилло шуд. Чемпионати Осиё миёни наврасон оид ба дзюдо 27 ва 28 июл дар Тайпеи Чин баргузор шуд. Албатта ин бо дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки ба мо шароитҳои хуб муҳайё карда шудааст ва мо низ дар арсаи байналмилалӣ кишвари худро муаррифӣ кунем ва мо ҳаракат мекунем, ки сазовор бошем барои ин ғамхориҳо ва аз пеш дар мусобиқаи чемпионати ҷаҳон мо ҳаракат мекунем, ки давлати худро дар арсаи байналмилалӣ сазоворона муаррифӣ кунем. Ин сол дастоварде, ки маҳз барои истиқлолият як тӯҳфаи беҳтарин шуд. Аз тарафи варзишгарони навраси мо тавонистанд, ки ба чемпионати ҷаҳон сафарбар шаванд ба шаҳри Булғор, яъне ки София. Дар он ҷо Мирзо Раҷаб Фирӯз бинед, ки якумин бор аст, ки дар давраи истиқлолият наврасони мо тавонистанд, ки як нафар сазовори ҷои дуюм шавад дар вазни 65 килограмм ва Мирзо Раҷаб Фирӯз, оне ки дар чемпионати Осиё ҷои аввал шуд, дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон дар София сазовори ҷои сеюм шуд, ки дар ҳамин давраи истиқлолият аз ҳамин байни наврасон, яъне ки дар чемпионати ҷаҳон якумин бор аст, ки ҳамин хел дастоварди беҳтарин аст. Маҳз истиқлолият имконият фароҳам овард, ки мардуми Тоҷикистон тақдири худро ба даст гирифта, роҳи пешрафти минбаъда ва сарнавишти ояндаи сарзамини аҷдодии хешро мустақилона интихоб намояд. Ба ин маънӣ истиқлолият неъмати бебаҳо, мояи ифтихор, манбаи худшиносӣ, сарчашмаи нерӯбахш ва омили бунёди таҳкиму тақвияти пояҳои давлатдории миллии мо мебошад. Дастоварди бисёр муҳими имсолае, ки Пешвои Муаззами миллат дар арафаи ҷашни 29-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тамоми варзишгарони кишвар тӯҳфа намуданд, ин дар шаҳри Душанбе ба истифода додани маҷмӯаи бузурги теннис ва намудҳои обӣ, ки дар минтақа назир надорад ва дар дунё агар дар муқоиса бигирем, имконпазир аст, ки тамоми чорабиниҳои сатҳи баланди байналмилалиро бо дар назардошт тамоми талаботҳои байналмилалӣ қабул намояд ва баргузор намояд, ки дар асл ин шарафу номуси миллат аст, ин ифтихори мардуми шарифи Тоҷикистон аст, ин ифтихори варзиши тоҷик аст, ки дар кӯтоҳтарин муддат мо тавонистем ба чунин дастовардҳои назаррас ноил гардем. Азамати варзиш, шукӯҳу шаҳомат ва аҳамияти вижаи он воқеан арзандаи таърифу ситуданист. Варзишро дар ҳар давру замоне чун қосиди сулҳ, омили муҳими густариши дӯстии халқҳо ва густариши тарзи ҳаёти солим эътироф карданд. Дар баробари ин варзиш туро ба авҷи нишот аст раҳнамуд. Пас беҳтарин роҳ барои боло бурдани каромати инсонӣ дар варзиш аст.